Ассаламу алейкум дӯстони азиз, хуб ҳастен, саломат ҳастен иншоаллоҳ. Аллоҳ баракатон мутаҳ. Алҳамдулиллаҳ, барои додараке ки мо сбориш кушодагӣ ҳастем ки миқдори 700 000 рубли русӣ бояд ҷамъ кунем. 350 000 рубли русиш ҷамъ шуд. Ва бигем 350 000 дига мондагӣ аст. Дӯстони азиз, биёед як кӯшиши дига кунем, то ки ҳамин маблағи лозимаш ҷамъ шавад, ҳар чӣ зудтар рафта ҷароиша бигзаронад. Ба хотире ки рӯз ба рӯз бечора дилша ҷиқидест аз ҳамон устувон, наметавонад ки вай кунад. Нафаскашӣ барои ин додарак қин шидааст. Ва субҳаналлоҳ, коре накунем ки ҳамин додарака аз даст битием. дӯстони азиз, ки чӣ қадаре метавонад, 100 рублай, 500 рублай, 1000 рублай, 2000 рублай, ҳар касе қудрати тавоноӣ, касе ки наметавонад дар ҳаққи бародарак, дар ҳаққи додарак дуо кунад. Ва касоне ки вай ҳастанд, ба хотири Аллоҳ история кунед ва ба дигарон равон кунед, то ки мардум огоҳ шаванд, кӯмаки худшона бирасонанд. Салому алейкум.